ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастем. ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. мо қати Ганҷинаҷон мактаб остановка бурда истам. ҳозир 20 минут пас автобусаш меояд. мо дар борон борида шав, ҳамаи ҷолой. имрӯз якум рӯзи мактабай баъд аз каникул. ина Ганҷинаҷон, мара нигоҳ, я шапкачаш харидем ғавсак, лекин ман гуфтам гӯшакош маҳкам мешавад ки ишдам ҳуяй. ина мо ҳам дар остановка истодем. автобуси Ганҷинаҷон омада истай. имрӯз чи хеле барвақт омада истай. ман бачам сумката бигӣ. наз хонда баҳои 5 гирифта. ина ин сигано ҳам дар иҷо омадиян. шавҳару мега ки яке бо мошини сигано да свор накунӣ ки мекушум. гуфтум майли, яъне бе Ганҷина. хай ина брафтак. ман оста хона мерам, насиб боша. ман ҳозир женский консультатсия омадам. бовар кунем, фикр кардам 2 дона коғазам метиҳан, 1 дунё доданам. ҳамара споридан дар корай. ҳамаи ира бо полисома ксерокопия карда қати паспортам ана бояд биёрум иҷа. 3 та полис, 3 та паспорт. бо ман имрӯз сумкаям нагирифтам. ҳам хел қабида мерам. ака давудҳози ман нав сар шид. пага саҳари барвақт жуков мерам. баъд пагаи дигашда бо 7 саҳар да поликлиникаи ҷа мебиём, ҳамаро месупорум. омадам остановка, ина автобус нигоҳ дорам, насиб боша. ҳозир сини хона мерам. деҷа боша ман саҳари омадам, анализома мондумам. лично вруки гуфтагиям дастишта бите гуфта, ҳавая нигоҳ дорам. дастишта споридам. ина акам мерам хона. мо да соатози 7:30 борон зада иста майда майда. такси кати омадам, маршрутка кати ҳами омадам, успед мекардам. кошки маршрутка кати меомадам. ай хона то вокзала, бо ай вокзал 6 маршрутка иҷашда омадам. беҳад қиин, саҳари барвақт. як гала коғазам додан, бо 3 та полисма 3 та ксерокопия кардан дар кор будай. ана 2 та паспортма регистратсияш кати. хела медавондай. тоҷикистонда хеле нестай ку. иҷа да ЭКГ да запис кардам, рӯзи панҷшанбе насиб боша ЭКГ мекунам. ина ҳозир мерам ксерокопия мекунам документомава, хона мерам, насиб боша то 9 хона мерасам. ана пага бо саҳари барвақт ха якум рейси автобус кати мебиём, барое ки Белоусова мода қарибай маршрутка браф, хай успед накардам. ҳавои тоза, сари қати. майда майда борон зада истай. деҷа боша ман анализ овардам саҳар кати. чихе тоза, хушрӯ. поликлиникаи Белоусовай. то заҳак. ҳозир поён мефурам. хун месупорем. очиратами қабисёрай.
даиҷа ману ганҷина магазин раҳкиемо. гуфтум аввал аз Сбербанк пулома снимать кунам. бия бачам. ҳами қахнук ҳай бовар кунем мурдам айханикира ё курткам тунук боша весенняй осенняй ҳоли ғавсора напуштем. ана дига намеғинҷа ба фикрам як курткаи ғавс гирифтан дар корай насиб боша. ира бинед уша тирамо ҳамаи ҷо кал шидиян дарахто. пас ёбияи гудако гузаштак ва я снимать мекунам насиб боша. мерам ганҷинаҷонда шарфои ғавс мегирам бо шапкаи ғавс мегирам худумда шапка. ҳафтумда якум скрининг май худо хоҳад ана узӣ мекунам. ҳафтум числа намедонам полша меган намеган леки беҳад ана шикамум дар када истай ҳайронум намедонам мумкин угрожающий боша. шавҳарам мега ки гуфтум яке биғалта ба мега ки ана куда ғалти ту мурдагӣ барое ки мега хите эҳтиёт намекунӣ дроз намекашӣ фақат мешинӣ бисёр шида мумкин нестай ку ман дроз кашида наметонам. пас обера як моҳ нигоҳ мекунӣ як рӯзда овулой мекунем тоба мегӯи ҳавои барф боша бовар кунед беҳад хунук ку тарафҳои шумо чӣ хелай духтаракҳои хушрӯ. инам ам Сбербанк омадам ҳозир ай автоматаш пула снимать мекунемо мерем сини магазин. ҷа боша барои ош баргора печондам дӯстони азиз. ҳозир ай ришта мегзаронам баъд дар морозилка мемонам барое ки ман рӯзи пеш ош карда будам фарш надоштум барои ҳамин дина рафта фарш овардам. ина акун печонда мондум. ина духтаракҳои хушрӯ ман ёра печондам. ина ҳам хе дута шада шид якташ калон шид якташ майдатар. я майдаша хай дигар рӯз истифода мебарам я борда ани калонша медозам ҳама каса сер мекунем. ина ай риштаам хеле карда мегзаронему баъд мебандем риштара. духтарои азиз даиҷа боша мехоҳам камтарак котлети авашной тайёр кунам. ин котлети ман рецептош дар каналам ҳастай не ки хавли бо духтаро мепурсанд барое ки меҳмонои нав дар канали мо ҳар рӯз пайваст шуда истанд. барои ана вайо шида гуфтум хай бохай такрор кунам ҳеҷ чӣ кор намекунам оқа вақти зиёд намегира. ина даиҷа боша фарш гирифтам 1/2 кило зиёдтарай. баъд инаи қара капуста гирифтам як дона сабзӣ ира айтёрка мегзаронам ва як дона пиёз ира майда реза мекунам. капустара майда реза мекунам хай ҳозир бо нишонтон метиҳам. ина духтаро ман инаи хеле борик борик реза кардам. ина бо хеле майда карда реза мекунам. ина духтарако майда шидан ҳам хеле реза мекунем. пиёзам ҳам хел ба хай чи приправа медозам ҳавая нишон метиҳам. духтаро ина ҳамиқа капусту мондак неки намекунам барое ки и дастаточнай мераса. ина бинен ҳамиқа басай ҳамон ки ман нишонтон додам ҳаваи нимшакнена мешидай. ина камтарак намак дохтам 4 молоти перец ва намаки ролтон. ҳозир ира хушрӯ аралаш мекунем. ана кабутӣ дошта бошен ҳатман кабутӣ бидозен. ман аёдам буромадай харидан хона да ҳеҷ ка намехӯра барои ҳамин оқа намехарем. ина духтарако фаршои ман тайёр шид насиб боша котлетакомон ҳозир мепазем қадам метиҳому баъд мепазам дар духовка. ина дӯстони азиз 8 дона ғунҷидак ҳоли бо ҳастай дар дуюм парчашда медозам насиб боша. ина котлетакоро зи духовкада мемонем 40 минут 35 минута мепазам. ина духтарако якум партияша гирифтам
ҳозир бо 6 таи дигар шид насиб боша вая мемонам. Ана иша хай мехӯрем ози беҳад сочни ба мазза шидагия ҳатман омода кунед.